асомидин барои дарёфти билети арзон ба самти русия пушти дари ширкатҳои чиптафурӯшӣ омадааст. нархи гарони билет ба гуфтаи ин ҷавон ба ҷайбаш мувофиқ нест, вале илоҷи дигаре надорад. 5600 5700 кадом вай ҳавопаймо кадом ширкат? душанбе Москва. мерем акба ами нарх мерем хачкам. мисли асомидин аксари сокиноне ки барои хариди билет ба ин ҷо омадаанд аз гаронии нарх шикоят мекунанд. мусофирони самти русия аз он нигарон ҳастанд ки нархи билетҳои парвоз аз тоҷикистон ба русия якбора боло рафта, назар ба як моҳи гузашта тақрибан 1 баробар зиёд шудааст. 2-3 ҳафта пеш мо омадагӣ будем ай Россия, у вақту 3000 буд. Нормале буд, бо мақсад мардам да хубтар буд. Ҳозир беҳад қимати бачидаги мардам да вазбин шуда. аз ин тараф чанд сум аст? Мо эми бачамо ҳами саргис кардам 5270 гирифтем. қимат бош чико кинем, ягон кор кара метонем. рои заминӣ барои мо дуртар аст. вақти чита ба мерам то чита 11-12 сутка мешавад. рӯзи 8 август дар нуқтаҳои билетфурӯшӣ нархи билети парвоз ба Москав аз Душанбе то 5900 сомониро ташкил медод. бозгашт аз Москав ба Душанбе тахминан то 2000 сомонӣ будааст. як намояндаи ширкатҳои билетфурӯшӣ бидуни зикри номаш гуфт, ҳоло ҳеҷ пешгӯие дар мавриди поин рафтани нархҳо нест, вале ӯ сабаби болоравии чиптаҳоро шарҳ надод. мақомот ҷаҳиши нархи парвоз ба Русияро шарҳ намедиҳанд. мавзӯи гаронии нархи парвозҳои ҳавопаймоҳо аз Тоҷикистон мавриди интиқоди шадид ва шикоятҳои мардум аст. коршиносон чунин ҳолро ба монополия шудани ин соҳа рабт медиҳанд, вале огоҳони умур ба он ишора мекунанд ки болоравии нархҳо то андозаи хусусияти мавсимӣ ҳам дорад. сабаби якум ин аст ки ҳоло аксари мусофирон аз як самт мераванд ва ширкатҳо ҳам барои пӯшонидани хароҷоти худ нархро боло мекунанд. дуюм ҳоло мавсими сафар аст, вобаста ба ин ки дар ин мавсим донишҷӯён ва унвонҷӯён зиёд ҳастанд. сеюм ин ки ширкатҳои ҳавопаймоӣ тамоми хараҷот барои нигаҳдории ҳавопаймоҳоро аз ҳисоби худашон мепӯшонанд ки аксарашон гарон буда аз хориҷи кишвар дастрас мешаванд. барои мисол боинг наметавонад аз бозори Султони Кабир қисмҳои эҳтиётӣ харидорӣ кунад. ҳоло ҳавопаймоҳои Ютейр, Уралский авиалини, Сибир, Ямали Русия ва Сомон Эри Тоҷикистон иҷозаи парвоз байни ду кишварро доранд. шикоятҳо аз гарон будани нархи билети ҳавопаймоҳо аз Тоҷикистон ба Русия чанд сол аст ки садо медиҳад. ин масири ҳаракати садҳо ҳазор муҳоҷири корист ки даромадашон оилаҳо ва иқтисод дар Тоҷикистонро таъмини молӣ мекунад. Сарвинози Рӯҳулло, Нигораи Фазледдин, Озодӣ, Душанбе.